дар душанбе саҳеҳтараш дар маҷмӯаи фарҳангӣ фароғатии Кохи Наврӯз маросими расмии ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳои мавсими кунунии футбол баргузор гардид. Чорабинии имсолаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҷашни 80-солагии ин созмони бонуфузи кишвар рост омад. Дар маросими расмии ҷоизасупорӣ намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Душанбе, роҳбарони як қатор корхонаву ширкатҳои ватаниву хориҷӣ, собиқадорони футбол, мураббиён, бозингарон, алоқамандони варзиши рақами яки олам ва намояндагони воситаҳои ахбори умум ширкат доштанд. Зимни ифтитоҳи ин чорабинии муҳташаму пуршукӯҳ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ҳамагонро бо ин санаи таърихиву фархунда шодбош гуфта аз мавсими сипаригаштаи футбол натиҷагирӣ намуд. Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ мавсими ҷории футболи кишварро қаноатбахш унвон намуда, таъкид намуд, ки соли ҷорӣ аз ҷониби роҳбарият ва кормандони Федератсияи футболи кишвар корҳои назаррасу шоён ҷиҳати рушду ривоҷи футбол ва оммавигардонии он дар мамлакат анҷом шудаанд. баъдан филме ки ба таркиб аз таърихи 80-солаи футболи тоҷик муҳтаво дошт манзури ҳозирин гардонида шуд. Сипас дар вазъияти тантанавӣ собиқадорон ва нафароне ки дар тӯли солиёни зиёд барои рушди футболи тоҷик заҳмат кашиданд ба саҳна даъват ва қадршиносӣ карда шуданд. тӯҳфаҳоро ба собиқадорони футбол ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Файзуллозода Хуршед Мирзо тақдим намуд. баъдан мутобиқ ба анъаноти неки Федератсияи футболи кишвар беҳтаринҳои соли 2016 интихоб ва бо ҷоизаҳо сарфароз гардонида шуданд. нахустин ҷоизаҳоро ба кӯдакону наврасон ки дар мавсими ҷории футбол аз худ шоиста дарак доданд тақдим карданд. беҳтарин бозингар миёни наврасони то 13 сола Салоҳиддин Эргашев аз тими Солор эълон шуд. миёни 15 солаҳо бошад дастпарвари мактаби маҳорати олии варзишии ҷумҳуриявӣ Абдузоҳид Каримов гардид. миёни наврасони то синни 17 сола ҷоиза насиби узви тими Истиқлол Шаҳзод Раҷабов шуд. мураббии беҳтарини наврасон Исмоил Саидов, ки наврасони тими Авиаторро роҳнамоӣ мекунад, эътироф шуд. нимҳимоятгари мунтахаби ҷавонони кишвар Эҳсони Панҷшанбе, ки дар тими Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад, миёни давталабон дар синни 19 солаҳо беҳтарин дониста шуд. ҷоизаи чеҳраи сол насиби Ваҳдат Ханонов аз бошгоҳи Барқчӣ гардид. беҳтарин хубони футболбоз дар соли 2016 сарвони тими бонувони то 19 сола Шукронаи Ҷумахон интихоб гардид. беҳтарин мураббии футзал Хуршед Пиров аз дастаи Газпром ва ҳамлавари тими DC Invest ва бозингари мунтахаби кишвар Фирӯз Бекмуродов беҳтарин футзалисти сол эълон гардид. сипас ҷоизадорони мусобиқоти лигаи футболи Тоҷикистон низ эълон гардиданд. ҷоизаи довари Умедбахшро Вафо Ҷураев аз Шаҳри Нав марбути номи худ кард. беҳтарин бозингарони чемпионати ҳайати ҷавонон ба Шериддин Бобоев аз тими Истиқлол супорида шуд. беҳтарин мураббии чемпионати ҷавонони кишвар Олим Қадамшоев аз дастаи ССК Помир эътироф гардид. беҳтарин бозингари лигаи аввали Тоҷикистон бозингари тими Паншер Абдухалил Боронов дониста шуд. намояндаи дигари тими Паншер Тухтабой Абдураҳимов беҳтарин мураббии лигаи мазкур эътироф гардид. нуқтаи ниҳоӣ ва ҷолиби маърака албатта эълони номи беҳтарин футболбози сол гардид, ки ин ҷоиза насиби бозингари мумтозу моҳири тими Истиқлол Манучер Ҷалилов шуд. бояд гуфт, ки акнун маротибаи дуюм аст, ки Манучер ин ҷоизаи пуршукӯҳро моли худ мекунад. ҳамзамон дар ин маросими пуршукӯҳ номи ҷоизадорони мунтахабҳои рамзии лигаи касбии футзали кишвар ва лигаи чемпионати Тоҷикистон низ эълон шуданд. маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳои мавсими ҷории футбол пуршукӯҳ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ барпо гардид.